ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. имрӯз 19 сентябри соли 2024 ва чун ҳар вақта пешкаши шумо 5 та хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. хонаҳои фурӯшӣ имрӯзамон хонаҳои хуб ҳастанд дӯстони азиз. квартираҳои фурӯшӣ бо нархҳои дастрас ва тариқи кредит дар ноҳияи Рудакӣ, Ленинград, ду хонагаи фурӯшӣ дар доми Пайкарӣ камтар болотар аз эстакадаи 82, инчунин ду хонагаи фурӯшӣ бо таъмири нав дар Хитои бозор ва дигар хонаҳои фурӯшии хуб дар имрӯза навормон ҳастанд. барои ҳамин ҳатман навормона та охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳен, лайк монед ва дар каналмон албатта ки обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем хонаҳоро якта ба якта нишон медиҳем. якум сар мекунем аз квартираҳои фурӯшӣ бо нархҳои дастрас дар ноҳияи Рудакӣ дӯстони азиз, ки тариқи кредит ҳам харидоришон карда мешавад. бо диққат гӯш кунед. бинои навастройка айни замон сохмон дар панҷум ошона қарор дорад, яъне бино либа пуррагӣ тайёр нест, дар панҷум ошона сохмон қарор дорад. худи бино бояд аз 14 ошона иборат шавад дӯстони азиз. чӣ гуна вариантҳо аст? 48 метри квадратӣ, 50 метри квадратӣ ва 66 метри квадратӣ, яъне як ва ду хонагаҳо дӯстони азиз. 1 метри квадратияш $400 мебошад. дар Ленинград ҷойгир аст, ноҳияи Рудакӣ. рақамон барои тамос дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз ва тариқи кредитам харидоришон карда метавонед дӯстони азиз. ҳозир аксия рафтест, 30% пули хонаро пеш пардохт мекунед ва ин аксия то 10 рӯза давом метиҳад дӯстони азиз, яъне аз рӯзи баромадани навор аз 19 сентябри 2024 сол то 29 сентябри, яъне то охирои моҳа ин аксия давом метиҳад. 30% пеш пардохт мекунед, боқӣ монда маблағи хонаро то дом будшавия кам споридан мегиред дӯстони азиз. албатта ки нархи 1 метри квадратӣ дар ин бино аз ошонашам фарқ мекунад дӯстони азиз. чӣ қадаре ки ошонаш пасттар бошад, ҳамон қадар қиматтар мешавад ва чӣ қадаре ки ошона болотар аст, ҳамон қадар боз нархи 1 метри квадратӣ арзонтар мешавад. хулас, барои маълумоти бештар ба рақамҳои барои тамос занг занед, пурсон шавед. дар Ленинград ҷойгир аст, ноҳияи Рудакӣ. дар наздикии ин минтақа бисёр фаҳмондагиам дӯстони азиз, ҳам масҷид аст, ҳам мактаб аст, ҳам бозорчаи Ленинград, бозорчаи фабрика ва транспорт ҳам ба тарафи шаҳри Душанбе ва ҳам ба тарафи ноҳияи Рудакӣ зиёд мебошад. автобусам ҳаст. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, камтар болотар аз эстакадаи 82 микрорайон дар доми Пайкар ҷойгир аст дӯстони азиз. 62 метри квадратӣ мебошад. ду хонага бо баъзе чизҳои хона фурӯхта мешавад, яъне қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. хона дар 4-ум ошонаи бинои навастройка ҷойгир аст ва нархаш бошад 680 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз. хона ҳам дар минтақаи хуб ҷойгир аст, чунки дар наздаш якчандта мактаб аст, ҳам давлатӣ, ҳам шахсӣ, ҳам боғчаи кӯдакона якчандта ҳаст, бозорча ҳаст дӯстони азиз, кафеи Суман, бо транспорт албатта ки мушкилӣ нест. ва боз як хубии дигари ин бино дар он мебошад ки дар назди роҳи калон ҷойгир аст дӯстони азиз. худи биноам бинои хуб аст, дар якум ошонаш супермаркети Пайкар мебошад. хулас, варианти хуб. занг занед, аз номи канали Dom TJ пурсон шавед дӯстони азиз. дар 4-ум ошона ҷойгир аст, бо таъмири зебо таъмин мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Исор, ҷамоати Шарора, маҳаллаи Уртабузда воқеъ аст. хона аз 6 сотиқ замин ва 4 дар хона ва 16 ниҳоли мевадиҳанда иборат мебошад. ҳамаи ҳуҷҷатҳояш 100% тайёр аст, менависад соҳиби хона.
ғайр аз 4 дар хонаи алоҳида боз дар дигар тарафаш як хона бо печка, як ошхона, як дегдонхона бо оштонҳои самарқандӣ, як души дига, як ҳоҷатхона иборат аст. ғайр аз ин ҳам хона ҳам маҷош стяжкакардагиай забор дарвоза албатагӣ ҳаст. барқу обшам гузарондагӣ аст. масъалаи ремонташ чӣ хеле ки мебинен, мо то шпаклёвка кардагием, баъзе розеткаҳош часпондагӣ нестай, не ки харидагием, ҳаст галаген, растветка, светилник бо чанд кади дига, бо чӣ қадаре дига маҳсулоти сохтмониш ҳаст. харидагӣ фақат часпондагӣ нестай. хулоса хона фақат абой ва люстр надорад. баъд души дуруниш бетаъмирай. тамом. менависад соҳиби хона. маълумоти бештар бо рақамҳои телефонӣ занг занед, аз номи каналмон муроҷиат кунед. рақамҳое ки охирашон 3946 мебошад ватсап доранд дӯстони азиз. нархи хона 380 000 сомонӣ боз савдо мешавад. марҳамат тамошобинони гиромӣ. ва наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон карданд. мо аз сабабе ки навор камтар дарозтар аст ускоридаш кардем ва агар хоҳед ҳамин видеоро ба ягон хел ускорена тамошо кунед ба рақамҳои соҳиби хона ватсап шонда муроҷиат кунед. ба шумо ҳамашонро роҳӣ мекунанд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара дар деҳаи Каромат ҷойгир аст. ҳавли дуошонага мебошад, иборат аз 8 сотеғ замин ва 3 дар хона дар умум. дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 780 мебошад ватсапи холӣ мебошанд. дӯстони азиз, соҳиби хона менависад об барқ доимӣ дар назди мактаб ва беморхона ҷойгир аст, ҳамагӣ 100 метр. дуюм ошшонажда як зали калон аст, якум этажда 2 хона баня калидор, ҳамаш ремонт 100%. алиш мешавад душанбеда, алиш бо 2 хонага бо таъмир бошад дар шаҳри Душанбе, ё ин ки фурӯхта мешавад бо нархи 470 000 сомонӣ бо савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. чӣ хеле гуфтем, рақамҳое ки охирашон 780 аст, танҳо ватсап дорам. дӯстони азиз, марҳамат, аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ин хонаям наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон карданд. мо каме ускорид карда дар навормон мондем. агар хоҳед видеои хонаро ба ягон хел ускорена тамошо кунед ба рақамҳои ватсапи соҳиби хона муроҷиат кунед. рақамҳои дастишон он рақамҳо мебошанд ки охирашон 773 аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур дар Хитои бозор ҷойгир аст. аниқтараш гӯем ҷои пештараи Хитои бозор маҷмаи истиқоматии Platinum Plaza мебошад. маҷмаи истиқоматии нав аст дӯстони азиз ва аз қафои ин, яъне аз бари ҳамин маҷмаи истиқоматӣ мактаб аст ва сохтмони моғчаи кӯдакона рафта истодааст ва аз пеши ҳамин маҷмаи истиқоматӣ сохтмони як маркази савдои калон Южный центр сохтмонаш рафта истодааст. худи хонаи фурӯшӣ 2 хонага мебошад бо масоҳати 48,6 метри квадратӣ, яъне қариб 50 метри квадратӣ мебошад. дар 9 ошшонаи бинои навастройка. худи бино аз 9 ошшона иборат аст. дӯстони азиз, хона бо таъмир мебошад ва хубияш дар он аст ки таъмираш нав аст ва баъд аз таъмир ҳоло ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. нархи хона бошад 488 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 1720 мебошад ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва дӯстони азиз, барои харидорҳои аниқ нархи хона боз савдо мешавад. барои ҳамин марҳамат, фурсати беҳтаринро аз даст надиҳед. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақами 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.